ҳар қадар ки хатми мактаб наздик мешавад, хонандагон дар атрофи ин суол бештар андеша мекунанд. Ман кадом касбу ихтисос ё шуғлро бояд интихоб кунам? Кӣ бояд шавам? дар куҷо бояд таҳсил кунам? дар куҷо бояд кор кунам? баъзеҳо саросима шуда касбу ихтисоси худро бошӯрона интихоб намекунанд ва ё касбу ихтисосашонро ба ҷои онҳо касони дигар ҳатто маҷбуран низ интихоб мекунанд. ин гуна интихоб кардани касбу ихтисос нодуруст аст. интихоби дурусти касб ва ихтисос барои ҳар як шахс муҳим ва ҳатто тақдирсоз аст. аз ин рӯ ба ин масъала таваҷҷӯҳи зиёд бояд дод. ҳангоми интихоби касб ва ихтисос якчанд омили муҳимро бояд ба эътибор гирифт. пеш аз ҳама довталаб бояд нағз донад ки аз касбу ихтисоси интихоб кардааш чӣ мехоҳад, аз он чиро ки интизор аст, яъне чӣ орзуи умед дорад ва майлаш ба чист. оё аз ин касбу ихтисос қаноатманд хоҳед шуд? он воситаи таъмини рӯзгоратон мегардад? дар кадом соҳа кор кардан ба шумо бештар писанд аст? интихоби касб ва ихтисос бешубҳа кори шахсии ҳар кас аст, аммо ҳангоми интихоби он ба эътибор гирифтани ин шарту меъёрҳо ҳатмист. талаботи бозори меҳнат нисбат ба касбу ихтисос, хусусиятҳои физиологию, психологӣ ва олами маънавӣ, аз ҷумла лаёқату истеъдоди худ, вазъи саломатӣ, хислат, шавқу ҳавас ба касбу ихтисос, сатҳи дониш ва малакаю маҳорати худ, хусусияту талаботи касбу ихтисос, таҷриба ва маслиҳати падару модар, устодон ва мутахассисони соҳа. касбу ихтисосро ҳатман бо ихтиёри худ интихоб кунед. дар ёд дошта бошед ки бо ин касбу ихтисос шумо шояд тамоми умр кору зиндагӣ намоед. барои дурусту мувофиқ интихоб кардани коллеҷу донишгоҳҳо ки шуморашон дар ҷумҳурӣ зиёд аст, ҳар як довталаб вобаста аз шароит ва имкониятҳояш меъёрҳои зеринро бояд ба эътибор гирад. макони ҷойгиршавии муассисаи таълимӣ, шакли таҳсил, рӯзона, шабона, ғоибона ва ё фосилавӣ, зерсохтори муассиса аз ҷумла хобгоҳ, китобхона, толорҳои варзишию фарҳангӣ, имкони пардохти маблағи таҳсил ва манзили зист, яъне хобгоҳ ё хонаи иҷора, нуфуз ва эътибор, яъне рейтинги муассиса, фикру ақидаи аҳли ҷомеа дар бораи муассиса. бо дар назар доштии ҳамаи инҳо довталаб пеш аз номнависӣ муҳимтарин талаботи ба қайдгирӣ, яъне бартарии интихобашро бояд риоя намояд. бояд он касбу ихтисосиро дар ҷои аввал гузорад ки он барояш аз ҳама заруртар ва бештар аз ҳама ба ӯ писанд аст. фаромӯш накунед ки интихоби касб ва ихтисос кори шахсии ҳар кас аст. довталаб дар интихоби касбу ихтисос озод аст. шахсони дигар ба довталаб танҳо тавсия дода метавонанд.